ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Дом TJ. айни замон дар 82 микрорайон қарор дорем. аз ин тараф эстакадаи 82 баро ба сӯи 102 микрорайон ва дар ин тараф бошад барқи тоҷик қараболо. хонаи фурӯшии имрӯзамон дӯстони азиз дар мана ҳамин кӯча ҳамин бинои истиқоматида ҷойгир аст. бисёр бад гап мезанем, рафт. марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ аз 16 ошона иборат аст. хонаи фурӯшии имрӯзамон дар 13 ошона ҷойгир аст. мана ҳамин подъезд мебошад. бино ду талиб дорад дӯстони азиз, чипқатиян дари подъездам чипқат мебошад ва худи хонаи фурӯшӣ. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ ду хонага бо масоҳати 60 метри квадратӣ дар 13 ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 16 ошона иборат мебошад. дӯстони азиз, навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар ин ҷо даромадгоҳ, прихожа, шкаф, дар ин ҷо бошад ҳоҷатхона, ҳаммом, якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра, ошхона. дӯстони азиз, хона нав ба даст таъмир мебошад, ҳоло ҳеҷ кас зиндагӣ кардагӣ нест. ин ҳоҷатхона системаи вентилятсия ҳаст дӯстони азиз, термикс ҳам ҳаст. дар ин ҷо ҳаммом, ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ. дӯстони азиз, хона дар минтақаи бениҳоят хуб ҷойгир аст. 82 микрорайон, ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла якчанд то мактаб, садик, мағозаҳо, дорухонаҳо ва дигар чизҳои даркорӣ дар наздикии хона ҷойгир ҳастанд. ва боз як хубии дигари ин хона дар он мебошад ки ҳеҷ кас зиндагӣ кардагӣ нест. дӯстони азиз, дар хона таъмири хуб кардагианд ва ин бошад дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. бинед чӣ қадар хона таъмири зебо дорад. отопления гузарондагӣ, батареяҳо часпондагӣ. дӯстони гиромӣ, марҳамат, раҳи калон, доми артел. дар ин ҷо бошад эстакадаи 82. дар ин тараф якта мактаб, дута садик, KFC, Милана Мода, манами херос ро ба сӯи 102 микрорайон. аз ин тараф бошад барқи тоҷик қараболо ва ро ба сӯи марказ. минтақаи беҳтарин аст дӯстони азиз, наздики раҳи калон. ва ин теғ зона, яъне ҷои кондитсионер. дар ин ҷо ошхона. ин ҷои плита мебошад, витишка ҳаст, фичори обам баланд. хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. марҳамат дӯстони азиз, нархи хона 715 000 сомонӣ, 65 000 доллар боз савдо мешавад. барои харидорҳои аниқ рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран ватсап доранд. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занзара пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.